ҳамада ассалому алайкум. Иншааллоҳ ки созин хубен ва ирӯз сар мекунем иншааллоҳ дарси панҷумона дар Валберес. Дарси панҷум мо мешавад сохтани подставка ФБО дар Валберес. Чӣ хел мо подставка месозем барои ФБО? Мо дохил мешавем ба раздели подставки закази подставки ва дар инҷа мода нишон медаҳад ҳамо подставкое ки мо уже сохтагием. историяи подставкаҳо хел бигем. Историяи подставкаҳо кадомеша ки уже сохтаен, уже барои бурдана тайёра, уже бурдагӣ қабул кардагаен, ҳамаи ҳамора мода нишон медаҳад. Дар якумаш нишон мемедиҳад номер ва ҳамун типе ки например ба коробка бурдагиен, ба манапалет бурдагиен ва ба дигаш кадомаш қати равон кардаги бошанд, ҳамора нишон медиҳад. Дата числаи ҳамон подставкаро кадом рӯзда интихоб кардаген, ҳамора нишон медиҳад ва кадом рӯз ки бурден супориден ва складомона нишон медиҳад ва статусша нишон медиҳад ки барои бурдан, например барои бурдан тайёра метавонед ки барен ё ки десен клиника уже қабул кардаген, ҳамаша метавонед инҷа дида ва дар инҷаш упаковкаш штукша чанд штук добавит кардаген, ҳамаи ҳамора нишон медиҳад ва дар инҷа нишон медиҳад бо коэффициент приёмкара нишон медиҳад. Чизеро ки нафаҳмидед ҳамин хел мишкара дар болош меорем меқапем ва дар бораш подробнитар мегӯям. ва стоимост иш стоимости приёмкаи меша приёмкое ки дар баъзе ҳолатҳо бесплатнаи барои ҳолатҳое мешавад ки X2, X3, X4 ҳамин хел қабул мекунанд ва стоимосташ дар инҷа гуфтагиам. ва дальше мерем. Се подставки чиқар дестем се подставки историяи ҳамаи подставкаҳо черновики ҳамо подставкаҳое ҳастанд ки шумо сар кардем подставка сохтана, не ки тамомаш накардем, вале ҳамо активно шидаги нест, ҳамо черновик да меравад. ва дальше план подставок чие? Дар план подставок вақте ки Валберес мебинад савдои шумо чӣ хелай, анализ мекунад савдои шумо, например 5 штук дар як рӯзай ва дар фалон склад, например дар электростат савдотон хушрӯ рафтесай ва шумо да пешниҳод мекунад ки дар ҳамун склад шумо например 100 штуки дига бубарен, савдотон хубтар мешавад. Пеша ки хабартон мекунад шутобе ки пешаи тамом шудани остаткатон ҳамо бубарен, добавит остатка кунем. Ограничение складов. баъзе товарҳое ҳастанд ки дар як хел складҳо қабул намекунанд ҳамвора. ҳозир ман барои пример шумода нишон медиҳам. вақте ки шумо чӣ товар дорем фарқ надорад, кадом складе ки равон карданем, барои ҳамо медорем проверка мекунем. Проверка мечиқем, любой товартонро вибр мекунем, например мо ҳами мошинкаро вибр мекунем ва дар инҷа мо ҳамо количествое ки мо бояд барем, ҳамо количествое ки мо бояд подставка бисозем, чанд штуки бурда бояд дар складо бисупорем, ҳаморо добавил мекунем ва дар инҷа ҳамин хел дар файл Excel, дар PDF файл ҳамин хел мода нишон медиҳад, мо медурем дар онаш ва дар Excel мекушояш ва ҳамин хел маълумот додагиай. якум да номи предметай, дуюм да номи предмет, яъне номи ҳамо чизе ки чӣ товаре ки дорем ҳамояд номи ҳамояд, баркодчай, количество чанд штук бурда супориданиен, подставка карданиен, артикул продавцай, кадоме ки тамошо кардагиай дар соли аввалара, иншааллоҳ ки ҳамаёро фаҳмодагӣ мефаҳманд. ва склади номи ҳар як ҳамун складҳоай, подставка монопалетай, коробкай, паштучная палетай, суперфейсай. аввал се намуд буд, монопалет буд, коробка буд, суперфейс буд. ҳозир бо паштучная палета добавит кардагианд. ҳамаёро аҳамият додан дар кор. Доступность дар инҷа мода мега ки ҳамин товари шуморо дар ҳамин склад қабул мекунанд ё ки не. Например дар ҳамин СЦ Ижевскда монопалета қатъи қабул намекарда буданд ва дар инҷа бо причинаша нависагиай ки ба чӣ сабаб қабул намекунанд ва бо ба коробка қабул мекардай. ҳамин товари шуморо дар ҳамин СЦ Ижевскда бо ба коробка не ки қабул мекардаем, паштучная палета қатъи қабул мекардаем, бо суперсейф қатъи қабул намекунанд. барои ҳамаи ҳамиро аҳамият додан дар кор. ва ибо дар бораи ограничение складов ва транзитное направление. Транзитное направление чие? Вақте ки ягон товартона шумо остатка добавит карданиен, ҳамин подставка сохтаниен ва ҳамун склади даркори шумо дурае, шумо слишком дурае, шумо напрямую ҳамда бурда супорида наметавонед ва Валберес худаш пешниҳод мекунад ки например шумо ҳамин товартона дар электростат биёрем бисупорен ва мо дальше худмон ба ҳамун склади даркориро мебарем. вақте шумо ба ҳамун склади даркориро ки бурд, остаткаи шумо уҷа добавит мешавад. дар ие ки шуморо пешниҳод кардагаи например ба электростат биёр, мо электростат ба склади даркорита мебарем. дар он склади даркорӣ остаткаи шумо добавит мешавад, не ки шумо барои бурдан дар электростат мебарем, месупорем ки чтобы ба уҷаро равонаш кунанд. ва иш буд дар бораи транзитное направление. ман ҳаракат кардам ки ҳар як мавзӯъро оддӣ карда бифаҳмонамтон. ягон нофаҳмоӣ ёшид, метавонед дар комментария бинависен, ҷои нофаҳмоитона, саволотона бинависен. иншааллоҳ ки ман ҳар якташа хонда ба вақти шидагӣ дар сторисҳои Instagram видео карда мемонам ё ки дар ҳамон комментария ҷавобтон медиҳам. дарсҳоро хушуд тамошо кунед, иншааллоҳ ки ягон фоида бахтона мегиред ва
мавзӯи асосии мо пасставка сохтан. Мо чӣ хел пасставка бисозем барои FBO? Барои FBO да пасставка сохтан мо ҳамин плюсака мечиқем новая пасставка ва мо да ду намуди пасставкасозиро нишон медиҳам. Мо метавонем ки вручнӯи худмон дар ҳамин дохили Wildberries бисоземаш ва ҳастае ки бо через Excel мо мерем таварронро дар дохили Excel вибр мекунем ва меорем инҷа ҳамон файла сохранӣ карда дар инҷа добавид мекунем. ҳамин хел мо метавонем ки пасставка бисозем ва осонтараш вручнӯе. Барои ҳамин мо вибрати списка мечиқем, тавармона вибр мекунем ва ҳамон штуки дар коримона добавид мекунем ва сохранид мечиқем. баъд ки сохранид кардем дальше мечиқем ва дар инҷа мо бояд складмона вибр кунем. Кадом складе ки мо бурда спориданем. Ина дар инҷа чӣ хел мебинед склад назначение складе ки шумо бояд аз статка добавид кунед ва транзитный склад. Транзитный склад и ҳамон складе ки шумо через Wildberries мебарем меспорем, ҳамои ки озма фаҳмондам. Мо дар инҷа складе ки бояд барем аз статка добавид кунем ҳамро вибр мекунем. фарқ надорад электросталай, казанай, кадомеш набошад, калединой, например мо каледино вибр мекунем. Барои ира чӣ хел мебинед метавонем через СЦ Гродно бурда транзитное направление кунем. Дар мақсад ки вақте ки шумо каледино бурда спориданед, шумо мебарен, шумо дар дура ба каледино рафтан, шумо метавонед ки дар склади Гродно бурда биспорен. Тавартон дар инҷа меспорен, транзитное направление инҷа вибр мекунен, дар инҷа бурда меспорен ва Wildberries хелаш бурда дар каледино меспораш ва аз статкаи шумо дар каледино добавид мешавад ҳамо, например 100 штуки вибр кардагитон. Агар шумо дар ик дар кор неста, барои ҳамин без транзитного склада мегирем. Дар ин поён мо да пешниҳод кисаи Wildberries ҳамон складора ки ҳамин склада кадом складое ки мақсад ҳаминҷа пешниҳодмон кардистае. ва дальше инҷа вибр мекунем ки ба коробка бурданем, палета ё поштучная палета, суперфильм, сейф ҳамаша гуфтагӣ ва дар инҷа ҳамон склади даркорӣ ва адресаш. ва дальше вақте ки вибр кардем, мо да просто склада вибр кардем, склада вибр мекунем ва дальше мечиқем. ва дальше мерем. Дар инҷа мо ҳамон датае ки ҳамон числае ки мо метавонем дар ҳамон рӯз бурда биспорем дар склад. Мо то 72 соата метавонем ки ҳамин товармона бурда дар склад биспорем. Агар ай 72 соат дер карден, уже шуморо штраф мекунад. ва то 72 соата пеш ай 72 соат шумо метавонед ки ҳамин пасставкаи сохтагитонро удалит кунед, навбарин наспоред. дар ин ҳам ҳеҷ кор намекунад. Не ки вақте ай 72 соат кам шуда уже гузаштак, шумо например 48 соат мондак, шуморо вақте ки удалит кардем пасставкаро шуморо штраф мекунад. ё бале штраф мекунад. барои ҳамин мо ҳамон числаи даркориро вибр мекунем. Например имрӯз барои дарси шумо мо 3 рӯз 5 рӯза вибр мекунем, вибрата мечиқем ва дальше мерем. ва дар инҷа мо да мега ки чанд коробка вибр карданин ва штрих-кодо. Штрих-кода метавонед ки ҳаминҷа печат кунед. Например дар ҳаминҷа мо количествои даркоримона вибр мекунем. Например 3 коробка вибр мекунем. добавид мечиқем ва дар ҳаминҷа коробкаро нишон медиҳем, ҳамон коробкаҳои даркори моро. вақте ки нишон дод, чӣ хел мебинед ҳамин хел маълумот додагӣ буда борош. вақте якум магазинтона ҳол кардагӣ, якум пасставка созитона дар бораи ҳамаш маълумотро медиҳад. мо дар инҷа метавонем ҳозир товаромонро добавид кунем, чанд штук дар як коробка чанд штук добавид карданем. Например 30 штук дар иш добавид мекунем дар якум коробкамон, 30 штуки дига дар дуюмаш например добавид мекунем ва остальни 40 штуки дигаша мо метавонем ки дар коробкаи сеюм добавид кунем. нигаҳ мекунед, расчёт мегиред ва добавид мекунед ҳамон штуки даркоритона. ва дальше мо айҷа метавонем ки сразу печат кунем, распечатат мечиқем ва сразу ҳамон штрих-кода шумо метавонед ки штрих-коди ҳамон коробкатона печат карда бибурорем. ва дальше мерем. Дальше мечиқем. дар инҷа мо метавонем ки пропуск тайёр кунем ва штрих-кодҳои ҳамон пасставкора. мо метавонем ки пропуск барои чия? Пропуск барои водителя, барои шофёре ки ҳамон шофёре ки ба ҳамон машине ки шумо мебарен, ҳамин товаротонро дар склад меспорен. дар инҷа мо метавонем ки ба ӯро пропуск тайёр кунем ва штрих-кодо добавид кунем. барои пропуск добавид кардан дар инҷа мо мечиқем добавид пропуска. дар инҷа ҳамон складае ва адресшай ва дар инҷа ба чӣ бурда коробка ё ки палета ба кадомеш бурданен ҳамро вибр мекунед. коробка мо вибр кардем, количествои коробкаотонро вибр мекунед. способ доставка хитон бурданен ё ки фулфилмент хати равон карданен, кадомеш ки боша ҳамоай ва времяи доставкатон кадом соат шумо метавонед ки бурда биспоред ҳамоай. ё шави вибр мекунед. ва ягон нофаҳмишед ҳамин хел дар бораи ҳамин аломати хитоб меорем, шуморо пурратар мефаҳмонад. ва барои пропуск тайёр кардан мо да номи шофёр дар кор мешавад, чизе ки боша фарқ надорад. Например Сафар, фамилияи шофёр дар кор мешавад. Ҷошид, фамилияи шофёр дар кор мешавад. Например Қурбонович.
ҳамин хел менависем ва номери телефони ҳамон шофёр дар кор мешавад. Ҳаминҷа мо номери ҳамонро мезанем ва маркаи мошин чӣ мошинае ҳамонро вибр мекунем ва номери мошина ва тамом. ҳамин хел ки вибр кардем метавонем ки айҷа бо редактор вақти сохтем метавонем ки бо изменить як гӯшаи хато кардем метавонем дар инҷа редактировать кунем сарбо бисозем. Дар инҷа мо метавонем ки распечатать штрих-кодро ҳар як штрих-кодро бисозем ва распечатать карда дар коробкаҳои даркорӣ бизанем. Дар ҳар як коробка штрих-кодихча бизанем ва вақти ҳамаеро кардем тайёр кардем метавонем ки создать поставка кунем ва чӣ хеле ки мебинем успешно создано уже сохтем поставкамон ва ҳамин хел баровардакаш. Чӣ хеле ки мебинем статусаш отгрузка разрешена. Метавонем ки уже расчёт бигирем ва дар ҳамин рӯзи вибр кардагитон барем биспорем. Шумо метавонед ки ҳам як рӯз пеш аями например 19 вибр кардагин шумо рӯзи 18 метавонед ки барем биспорем ва бо метавонед ки 19 вибр кардагин 20 барем биспорем. Не ки ай ҳамон 24 соат например ай ҳамон 20 уже рӯзи 21 шумо бурда спорида наметавонед ёки рӯзи 17 шумо бурда спорида наметавонед. Приёмкаамон бесплатна ва ҳамин хел мо сохтем поставкамона сохтем. Агар ки дар корто набоша бо рӯи ҳамида мечиқем барои удалит карданаш ёки мешава вақтое ки шумо успед намекунед ва метавонед ки числаи дар ҳамон числатона 19 буд ҳамонро ягон рӯзи дига дамонед. ҳамин хел перенести поставку мечиқем ва числаи дар кортона бо вибр мекунед ва перенести мекунед ҳамон бо числаи навда мегзарад. вақте ки дар корто набоша просто отменить поставку мекунед отменить ва удалит мешава ҳамон поставкаи сохтагитон удалит мешава. ва ин буд дарси имрӯзаи мо дар бораи сохтани поставка дар FBO. Чӣ хеле поставка бисозем барои FBO. Ягон нофаҳмо ёшед дар комментария обязательно бинависен ва ман ба саволои ҳар яктатон иншааллоҳ ҷавоб метавам. Дастгириро фаромӯш намекунем дӯстон ва подписатсия кунем. Иншааллоҳ ки дарсҳои хуб ва дарсҳои нав айпешад. Ҳамада ассалому алайкум.